алайкум дӯстони азиз, аҳвол фарои меҳрубон. Ҳама каса хуш омадед ба канали ман. Умедворам ки сеҳату саломат ҳастен. Ва ирӯза видеомона сар мекунам ай тайёр кардани гулманту. Мо гулмантуро дар дег тайёр мекунем. Камакак зирбак тайёр мекунем. болои зирбакмона ба капуст маҳкам мекунем. баъд мантуи худмона мемонем. алоби дега паст мекунем. хушрӯвак дар буғ мепазад. дар рафти видео шумо мебинед. дар инҷа боша ман камтарак гӯшта жарид кардам. як дона пиёзи дигарам андохта жарид кардаму. баъдан сабзӣ, болгарский, картошка андохта камтар сирх кардаму. баъд камакак об меандозам. хай намак меандозем, приправа чизе мехоҳен ҳамроҳ мекунем. зирбак чӣ хеле ки ҳар рӯз тайёр мекунем барои ягон хӯрок. ҳам хел тайёр мекунем. Камакак инҷода намаку тамада андохтагиам. агар ки шумо хоҳен зира, мурч, приправа ҳамин чизо агар истифода кунед метавонед ки ҳамроҳ кунед. дар инҷа бошад фарши мо аллакай тайёр аст. зуволамона буридем. дар инҷа бошад якташа тарзи печонданашро нишон медиҳам тамом духтаро, барое ки бениҳоят вақтам камай. тез ҳамин корҳоро мекунам. вақт ба навор карданам намеёвам. бо баҳри шумо камакакам ки боша навор мекунам духтаро. ҳама вақтам хел серкорам, намедонам аз кадом сабаб боша. баъд зиёд камера карда натонистестам. инам хай якташа нишон додам. касоне ки дар комментария нависта буданд ки апаҷон якбор гулманту тайёр кунед. инҷода тезтезак дар намондам духтаро, барое ки оҳиста оҳиста кардам ки шумо бубинед. вале бо ягон бори дига тайёр кардам. баъд чандта мепечонам. баъд хушрӯ мебинед. барое ки иҷа саросема буда манам хеле як донаша печонданашро нишон додам. тамом. фикр мекунам ки ина оҳиста оҳиста ҳар кардам ки шумо бубинед. фикр мекунам фаҳмо ҳай. дар инҷа боша 5 дона гулманту печондам. як чанд донаи дигар мантуи ранги обичне ки ҳар вақта мо мепечонем хеле печондам. аз сабабе ки мантушница набуд, барои ҳамин ман камакак кардам ки дар ҳамун дег биғунҷад. инам хеле намо капустаеро ки дидестен дар болои анами зирбак мо маҳкам мекунем. баъдан аммо мантуро мемонем. ҳозир иҷода камтар ман об меандозам то ин ки дар буғи анами об мантуи мо бупазанд. фикр мекунам ки кам камам видео карда бошам. фаҳмо ҳай. ҷое ки дар кор будам ман барои шумо видео кардам. инам хелхай болои зирбака пӯшондам ба капуста. баъдан аку мантуро мечинам болошда. тамом даҳаша маҳкам мекунам. алоби дегмона паст мекунам. баъд хушрӯ меҷӯша. намедонам 40 дақиқа ҷӯшидак ё ки 50 дақиқа буд. анам хел алоби пастда ҷӯшида истодак. ҳозир шумо мебинед ки чӣ хеле мантуи мо хушрӯ тайёр шуданд. агар касоне ки ранги мо дар ғарибиен, дар ягон ҷои дурен, намедонам мантушница надорен, метавонед ки инам хел тайёр кунед. ин инҷа нигоҳ кунед чӣ қадр оҳиста ҷӯшидестай. мантуи мо тайёр шудестиянд. беҳад бамазза шудаги буд духтаро. агар фикр кунед ки маззаи авқот мекунаву ягон хеле дигар мешавад, неа. капуст қайти ки хӯрока пӯшондагием болоша ягон хел безеб нашудак. бамаззаак ки хушрӯ омадак. ина дар инҷа мантуи мо тайёр шид. нигаҳ кунед чӣ қадр мантуи хушрӯ тайёр шид. кадоме ки мантушница надорад метавонад ки ранги мо хел тайёр кунад. медонам да бисёри ай духтарако мегӯянд ки апаҷон мантушница надорем, чӣ хел манту кунем.
بعد بسیار комментария буд ки апаҷон гулмантра тарзи каданша нишон тен. барои ҳамин чанд қая ки вақт доштум кӯшиш кардам ки нишон тиём ягон гар дар ин ҷо боша рқияҷон фатир тайёр кардестай. инам хеле маҳсулотое ки дар кор буд андохтак. ростӣ ман намедонам аз дар ёдам нест чӣ андохтаг буд. ин видеора як бигем ки як ҳафта зиёд шуд рқияҷон тайёр кардагӣ. ман вақт надорам ки монтаж кунам партом дар ютуб ки шумо тамошо кунед. ина ин рӯз хай вақт соаташ будай монтаж кардам. ина дар инҷа рқияҷон зуолиятини кардеста. инҷа барои шортс видео кардагӣ будем. озвучкаам худаш кардагӣ. шортса дароен духтаро тамошо кунен. кадоми тамошо накарда боша дар оҷа худаш озвучка карда мондагӣ. хайна чӣ хеле ки дидестен рӯған кардак, печондак. неҷода хай тунук кардестай. ози ман айтани рқияҷон озвучка кардестам хай. ин худаш ози хобай агар ози бедор боша худаш озвучка мекунаву. аку ман ози гуфтестам ки видеоро дар ютуб партом барои ҳамин рқияҷонаш дад карда наистодум. мо барои шортс тайёр карда будем, монтаж карда монда будем. бисёриҳо дар ватсап нависиданд ки апаҷон чӯба мо мехоҳем ки комментария нависем, рқияҷона гапҳои хуб нависем, гапҳои беҳтарин нависем, то ин ки завқш зиёдтар шавад. барое ки ютуб овози рқияҷона фаҳмидагӣ овози кӯдака, барои ҳамин комментарияша ютуб худаш мекуша. ин инҷода фатиракаш тайёр шуда. нигоҳ кунед чӣ қадр фатири хушрӯ. ай фатирои худ ма хушрӯ омад фатираш. бом хел резонаки хушрӯ ба мазза омад. бовар кунед ҳам қадр фатираш хушрӯе омад ки оташ чӣ қадр хурсанд шудаам. духтари ма коргараш шудае буша. дар ҷа боша мастова кардестам. хайнам хел гӯшта жарид кардам. хай пиёз андохтам бо сабзи болгарский, картошка, иҷода хай нахӯд, лӯбӣ, бринҷ. хай ку мастова да. ҳамамон занҳо мастовара карда метавонем, ҳам дӯст медорем. дӯстони азизай, ҳамаи шумо ман миннатдорам. барои фикрҳои беҳтаринтона дар комментария менависем. ва ин ҳафта боша бениҳоят подписчик зиёд дар канали ман дохил шуданд. ҳамаактон хушомадед. боварӣ дорам ки канали мо шумода маҳбуб мешавад. то ахир бо мо мемонед. подписчикҳои постоянӣ аз шумо миннатдорам. ҳазор раҳмат ки то ин дам ҳамроҳи мара кардем. видеои маро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед. миннатдорам аз ҳаматон. баъдан духтаро ссилкаи телеграм канал ма дар якум комментария закрепит карда мемонам. метавонем ки дароен ягон савол пурсиданӣ бошед ай ман ё ин ки дар бораи подкаст, дар бораи намедонам чизе ки шумо савол мехоҳед телеграм канал дадроен. дар оҷа бохай ай сипас суратҳои ҳаррӯза фазои мекардагиро мепартом. дар телеграм фаъолтар мешам. метавонед ки телеграм бидроен. дар инҷа боша ина мастоваи мо тайёр шуда. як мастоваи бамазза тайёр шуд. видеомо нам оҳиста оҳиста ба охир мерасад. хайр дӯстони азиз, дар паноҳи худо бошед. моҳи шарифи рамазон бозам як бори дигар муборак бошад ба ҳар яки мо ва шумо.